салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Жуан Лапорта баъди бохти даста дар дерби Каталония хело ба хашм омада норозигӣ нисбати бозингарон баён кард. Ба президенти даста ҳунари футболбозон писанд наомадааст ва ба назар муносибати ӯ нисбат ба аъзоёни даста тағйир ёфтааст. қаблан гуфта мешуд ки Араухо ва Де Йонг ду бозингари асосие ки фурӯхтан нахоҳад шуд, аммо акнун Лапорта революция карданист ва умудааст ки пешниҳодҳо нисбати ин бозингаронро низ қабул кунад. Диарио Спорт хабар медиҳад ки Лапорта, Юсте, Деку ва Хави мехоҳанд самти рушди дастаро тағйир диҳанд. Ҳамакнун онҳо умуданд то Араухо ва Кундеро ҳам фурӯшанд. Иловатан бозгашти Кансело ба Манчестер Сити низ аз назар дур нест. Дар бозиҳои охир иштибоҳҳои дифоӣ Кансело зиёд ба чашм мерасид ва бархе аз онҳо дастаро рӯ ба бохт оварда буд. Агар Нил-Норио пешниҳодҳои хуб қабул кунанд, розиянд ки ҳама ҳимоятгаронро гусел кунанд. Баъдан кӣ бозӣ мекунад? Хави мавсими оянда Иниго Мартинесро лидери хати дифоъ карданист. Ҳамчунин даста Эрик Гарсияро аз иҷора аз дастаи Жирона бармегардонад. Чад Ерият ки дар Бетис баромади хуб дошт ва роҳбарият Микел Файеро ҳам дар ҳайати асосӣ дидан мехоҳанд. Кӯтоҳ карда гӯем хати дифоъи даста ба уҳдаи кӯдакони бетаҷриба спурда мешавад ки онҳоро муисафеди ришдори идора мекунад. Ба назар ин гуна қарорҳо оқибати хубе надорад. Мунтазир мемонем ки аз пулҳои ба даст омада каталониҳо боз киро ҷалб хоҳанд кард. Даста аслан ба тақвияти хати нимҳимоя ниёз дорад. Трансферҳои аввалин дараҷа ҳамону Субименди ва Кимих боқӣ мемонад. Ҳар ду футболбоз нархи қариб монанд 50 миллион евро доранд. Иловатан роҳбарияти Барселона кӯшиши хариди ҳамлагари беҳтаринро мекунад. Фелиш эҳтимолан ба Атлетико бозпас дода мешавад ва агар бахти даста баландӣ кунад, ҷойи ӯро Бернардо Силва мегирад. Мо боз такрор мекунем ки фурӯши пурраи ҳайати асосӣ ин беақлӣ аст. Хубаш такя ба ивази мавқеъҳои заиф карда аз рӯи он амал кунанд. Аз нав амаро сохтан ин ҷаиш ба ҷои номаълум мешавад. Хави агар боз аз насозӣ гузаронад, солҳо лозим мешавад ки фикр намекунам мухлисон аз он хушҳол шаванд. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаоканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мавзӯи трансферии Барсаро идома медиҳем. Нил-Норио ҳадаф гузоштаанд ки ҳамлагари Ливерпул Дарвин Нюнесро харидорӣ кунанд. Даста ӯро ҷойгузини Роберт Левандовски кардан мехоҳад ки тобистон ба фурӯш гузошта мешавад. Инро бархе аз расонаҳо ҳам пешгӯӣ мекунанд. Аз ҳисоби фурӯши Левандовски ва дигар бозингарон Хави метавонад маблағ барои ҷалби ҳамлагари уругваӣ пайдо кунад. Ливерпул ӯро тақрибан 100 миллион евро харидорӣ карда буд, вале феълан нархи Нюнес дар портали Трансфермарк 70 миллион евро гуфта мешавад. Дар умум Дарвин бозии бад нишон намедиҳад. Статистикаи инфиродиаш инро исбот мекунад, вале ӯ футболбози калидии мерсисайдиҳо несту дар сурати пешниҳоди хуб кардан харидаш имконпазир аст. Ливерпул агар маблағи мехостаашро гирад, бечуну чаро ӯро гусел хоҳад кард. ҳамзамон баъди рафтани Юрген Клоп ҳар кор шуданаш имкон дорад. ин интрига иловагӣ медиҳад, аммо чизеро пешгӯӣ карда намешавад. то куҷо ба Барса лозим аст маълум мебошад. Каталониҳо дар ҳақиқат ивазкунандаи Робертро лозим доранд, аммо то куҷо Нюнес варианти мутобиқ аст, ҳоло чизе гуфтан намешавад. Хави нақшаҳои худро дорад. Барои аксарият хариди Левандовски низ аҷиб буд ва дар трансфери Нюнес ҳам саволҳо вуҷуд доранд, аммо Лапорта кай бозтар фикр карда кор карда буд ки ҳозир кунад. агар даста тавонад ки ба системаи як ба як баргардад, Хави метавонад тақвият дар ҳайат гузаронад. Масалан, ӯ ба ҷуз Нюнес, Нико Уильямс аз Атлетик Билбаоро дар рӯйхат доштан мехоҳад ки барояш 50 миллион евро бояд пардохт кунанд. ҳунари Кварацхелия низ ба ҳайати мураббиёни Барса писанд аст. худи футболбоз омода аст то даъвати калон гирад, аммо президенти Наполи ӯро осон раҳо нахоҳад кард. варианти дигар ин Дани Олмо мебошад. Олмо ҳатто дар сурати ҷалби бозингарони дар боло зикр кардашуда метавонад ки ба Барселона ояд, чунки ӯ қодир аст дар ҳар се мавқеи ҳамла бозӣ кунаду Хави онро қадр мекунад. акнун шумо гӯед ки ба ақидаатон кадом футболбоз ба стили бозии Барселона рост меояду кадом бозингар дар ҳақиқат ба даста кӯмакрасон шуда метавонад. ҳатман фикру назаратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.